Салому алейкум ва рахматуллоҳи ва баракатуҳу. Бародару ҳамаҳса хубен, саломату хубай. Худованд соз бошед. Худованд ҳамавақт соз бошед. Чӣ гуфтаниям? Бародару Худованди Карим Парвардигор дуои мо ғариборо қабул кунад. Парвардигор ҳамаи мову шуморо дар ин даҳани ид, дар ин дурмадани ид бага идай, Парвардигор дуои мо ғариборо қабул кунад. Худованд ҳамаи мову шуморо ба амроду мақсад бирасонад, ба ҳамаи хубиҳои зиндагӣ бирасонад. Парвардигор ҳамаи ғариборо ба дасти пур ба пеши зану фарзандошона барбигардонад. идотон муборак шавад бародару, бародарои подписчико, бародарое ки канали мана дастгирӣ мекунед, бародарое ки тамошо мекунед, вақти худтонро дареғ надошта барои ман комментарӣ менависед, лайк мемонед. Худованд ҳамаи шуморо ба муроду мақсад бирасонад. Парвардигор дуои мо ғариборо қабул кунад. Тоҷикистони моро ай иқам зеботар, ай иқам ободтар бигардонад. иншоаллоҳ дуои мо ғарибо қабул аст. иншоаллоҳ худованд ҳамаи мову шуморо ба ҳамаи хубиҳои зиндагӣ бирасонад. шуморо дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. агар тақдири мо дар кашидагӣ бидаи бародаро, мо ида дар ҳамин мошин мегзаронем. нава Германия бор гуфтагим, бояд Франсия бирам, 1240 километр оли боқӣ рафт мондагӣ аст. иншоаллоҳ майда мерамам. худованд шуморо нигаҳбон бошад, моро нигаҳбон бошад. аллоҳи бузург. идотон муборак шавад бародаро, идотон муборак шавад. Парвардигор ба иди дигаре, ба идои дигаре худованд соқи саломат моро дар пеши зану фарзандо ида бигзаронад. идотон муборак бародарои азиз, идотон муборак шавад. дар ҳаққи мо дуогӯ бошед. худованд ҳаматон нигаҳбон бошад. аллоҳ ҳаматон нигаҳбон бошад. идотон муборак.